ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. имрӯз фарзандон мактаб рафтагӣ буданд. Саҳар обед завтрак обед мактабда мекунанд. Саҳар обед ҳеҷ тайёр накардагӣ будум. Саҳар пешай кор рафтану мултивар када хомшӯрбо дохта рафтагӣ будум. Ай кор омадум, хомшӯрбом тайёр гармак, амихел салат кардум. мода хомшӯрбо будааст. дӯстони азиз, падилитса кунӣ, подписатся кунӣ, лайк бимонӣ. то ахири навор бо мо бимонед. иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маҳфул мешавад. анамихе дӯстони азиз, салати мо тайёр шуд. хомшӯрбои таваққи мо тайёр шуд. мо ҳама каса таваққа нағз мебинем. бисёри хӯрокҳоро дар тавақ мехӯрем. дӯстони азиз, хай дӯстони азиз, ба мо иштиёи таом касоне хурдест аст, ба шумо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, кор барои занҳои хонашин. анамихе эйвонда кор мекунам. 1 сол зиёд шуд. заказ мекунанд духтаро. ин закази духтаро ҳай. касоне хоҳишманданд биёянд кор кунанд эйвонда. заказ карданӣ бошед заказ кунед. заказ мекунем. доставка дорам ба ҳамаи шаҳрҳо. анамихе дӯстон, креми нағзай бисёр заказ мекунанд. аи креми калони 400 миллиграммаш 6 та заказ кардан. бо аи майдачаҳош 75 миллиграмма заказ кардан. бисёр ин тоникай ира барои худам заказ карагием. ин заказай спрей, парфюмерный спрей. и сыворотка для лица иам заказай. и духёи лакай лускаям хеле се намудай кабуд, сирх, зард. ҳамаш иё духё заказанд.
тональный крема Avon подарка кардааст монда. И помада закасай. Қалами чашм. Иё қалам кош хушро. Худам гирифтагим 2 сол шуд истифода бурдестам. И пробник каталоги навда духими нав меброя. Пробникро коробкода духтия. Иё крем вокруг глаз. И помадао. Бальзам барои лав. И собунора барои хидмат заказ кардам. ин каталоги нави Avon Pure барои 8 мартам уже метавонед ки заказ кардан гирӣ. Намхе дӯстон, ё ҳамаш заказ. Касоне хоҳишманд бошад, марҳамат. Avonда кор мекунем. Заказ карданӣ боши заказ кунем. Намхе ё ҳамаш заказ, духиё ҳам заказ. И пробникай. Духиёш хушрӯи бадан. И помада ҳам закасай. Барои ҳамқара ҳӯй кардан наметавонам. Кремо закасан. Маслом какао. Ай пеш нишон додистам. Крем для лица и тела для сухих и очень сухих кож. Чхеле ки гуфтам, и тоника барои хидмат заказ кардагим. И спрей закасай. И собуно ҳар каталогда қимат буд. И каталоги гузашта қимат буд. И каталогда арзон буд. Барои хидматита заказ кардам. Дӯстони азиз, қаламтискинако хушрӯанд. Закасан ҳардушон. И қалами чашм 16 соат ай чашмат намерафта. И духичара Avon подарка кардааст манда. Ё пробнико. И помадора барои хидмат заказ кардам. Нам хеле цвето. И закасай балзам барои лав. Лави кафидагира хушрӯ мекунам. Чхеле ки гуфтам, иам закасай. Сыворотка для лица. Инновация. И духи подарка. Avon коробкада партофтаями духира, тональный крема.
این با قلمه. منم خیلی دوستان عزیز این کاتالوگی نو دухиёи ай моҳи феврал мебаромадаги каталоги февралда. духи инканденс, духи хушрува, ина помада. ина ҳами помада, ина ҳамия. ина духиёи лаккай лускай 1200 рубл. мефурам ки ҳами бачама ки гуфтам бизворе пара яки бачаи ман астағфируллоҳ آخه بچه کساله ина дӯстони азиз помадора цветоша ҳозир нишон медиҳам баҳри шумо. чӣ цвет шмурдак? ما نمیدونم این ایجی راجقی دی میگه نمیدونم نجقیدم ایدی بک اینا این цвети дигариша мебинем ози дӯстони азиз. ина дӯстони азиз хайр дӯстони азиз ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед.